Магазин Реалфон чихел доставка мекунад ва чихел доставкаоша равон мекунад дар территории Москва. Ва чихел ки медонем тавассути дар территории Москва бисёри нафарода то метрора доставка мекунем то вихидча ва ҳозир бошад ина процессори чихел почта равон мекунем ва чихел мерем да клиент мерасонем ҳамаша шумо нишон медиҳем. Доставка курьер да занг мисол магазин мо занг мезананд номерои ки мисол дар рӯи экран десем номер да бачаҳо касе бошанд апо хоҳаро ҳама ҳамин номер да заказ мекунанд ва заказа бошад инҷа кол центр қабул мекунад. Чӣ хел қабул мекунад? Чиқор нигоҳ кунед бачаҳо. Инҷа нависонаия мисол нигоҳ кунед. Метро Курская вокзал соати 15:00 Samsung A24 блок чихол стекло доставка ҳамаша менависанд ва номерои клиент нависондагӣ мешавад. Комсомольский мисол дилимги доставка метро Комсомольский ҳамаш тайёр ва ҳар як таи доставка ки дар инҷа тайёр мешавад вақте ки продавецо доставкаҳоро тайёр мекунад ана хел дар пакети отдельно мисол ина гирифтагӣ ятиш апамон заказ кардааст телефони Redmi AD Plus накшода биёр гуфтагӣ ина накшода бурдесемаш гарантии талонош ва дар пакети Realfon албатта дар танаи пакет нависондагӣ ки бо имина доставка барои кияй чтоб ки ино перепута накунад ва подаркаи ҳамин апашка барои чи вақте ки мисол аймо гирифтан айдири шарико ҳамис подарка соат биромад ва подаркашон дар дириями пакетшон мондагиан албатта ва ин бошад доставкаи Redmi AD Plus доставкаи дигари мон бошад доставкаи метро Курская Samsung A24 ина нигоҳ кунед Samsung A24 чихол стеклоша гуфт дар рӯш бизан стеклоша заде малакай ва блок питания повербанк подаркаш биромада ин хел повербанк 5000 мача подаркашон биромада ва инам бошад дар дириями ҳамин доставка яки пакета мемонем ва вақте ки доставкаҳо ҳам хел тайёр мешаванд курьер мебиёяд вақтоша нигоҳ карда кадом доставкаро кадом вақт бурдан дар кор ҳамаша аҳамият метиҳад ва клиента занг мезанад. Мисоли лозим якум метро бояд Комсомольский барем метро Комсомольскийга занг мезанем ва яке бора огоҳш мекунем ки бародар салому алайкум ина мо раҳ биромадесем ина бародар зангш мезанем дар пеши шумо ва ин гапоро гап мезанад курьер пешаи раҳ карданаш пеши магазин мо то пеши бародар мона то Комсомольский ра 30 минута максимум раҳ 25-30 минут ва моро ҳамон вақта расчёт гирифта ай клиент ба клиент зарани гап мезанем ки бародар ҳамон вақта мо дар онҷа бошем. Ассалому алайкум. Хуб аст бародар, саломатиё нағзан? Хубе ака, саломатиё хубан? Маем бародар курьер метро магазин телефон занг застам бародар. Худо хоҳад бародар азиз дар байни 20 дақиқа 15 дақиқа ма дар пеш номешидам 15 дақиқа дар пеш номешам кадом вихид биромадан дар кор? Якум. Айн пеши Казанский вокзал? Аму короче пеши аму Казанский вокзал так во мехиран KFC ай ҳамҷа да? Тамом бародар иншоалло ҳозир тамом тага иншоалло пеши вихиди метро во мехирем хоб саломат боши ака иншоалло алоқа дем бо хоб ам хел курьер зангш мезанад вақта адреса муайян мекунем штоби ки ҳарчун аҷоиб ран дар ҳамон аҷо во бихиранд ва албатта доставкора бутед ҳарчина дар чам аҷоиб боя пакети отдельно гирифтан штоби ки бо неудобно нашавад ҳамаша мегирад мебурад курьер ҳами хел озир раҳбара ки ҳар як клиента мисол якум доставка спорид баъд дин доставка занг мезанад ки ман пас мерам вобаста ай доставка ва количествои доставка то вихиди метрора мешавад мисол курьер то вихиди метро мисол метро мебурояд вихидчаку ҷои даромадгоҳуш то онҷа мебарад курьер меспорад то ҳам доставка то ҳамҷа 300 рубла ва бо ҷа ҳаст доставкае ки мисол чихел ки видео пешона гуфтадам тавассути Яндекс доставка ва видеоро метавонед ки дар канал бидонед тамошо кунед чихел равон мекунем чи гап ча мешавад ҳамаш дар онҷа фаҳмондагем любой намуд телефонро метавонед ки заказ кунед рақамҳо барои заказ дар рӯи экран ҳозир бошад дар процесс ман нишон медиҳем ки именно ин доставкаро худо мегирем мебарам клиента чихел меспорем чихел ситуатсияҳо шудаги ҳамаша иншоалло дар давоми видео тамошо мекунем видеоро то охир тамошо кунед гап чапи чотка мешавад ва худо хоҳад дута клиента мебарем дута падаркоша мебарем меспорем. Хоб бардори азиз саломат бошед видеоро тамошо кунед. Хоб ина бардо доставкаро гирифтем ина ки худо хоҳад метро рафтесем рафтем метро Салому алейкум. Хоб ина уҷа ракам мо раштем метро Комсомольская якум вихид ва бародар мон дар онҷа иҷозат дорам мора ҳозир худо хоҳад бардорам вақта Redmi AD Plus тамхел ина доставкаро овардем абур биниш брат майли хоб саломат бошед ина доставка барем дар инҷа кор мекунӣ чӣ
Гавнес. Доставка гирифт ёх, ҳа? Телефон чихе гуфта гир нав. Ина баъди получат кардан телефон. Худохат пула метиҳад, баъзеашон пешакӣ пердоплата мекунанд. Ина оплата шид, короче ҳама 100%. Раҳмат калон тага. Ҳазор раҳмат, кор кунем, хали ништага телефон. И барои кия гирифти? Барои хита гирифти? Барои очама. Гавнес соатам чоткаш рӯй кардам, брат. Падаркаш. Гавнес ҳазор раҳмати худо. Барои кор. Барои кор кия. Албиттата кине лайк ҳамоне иншоллоҳ буд дар хизмати ман. Гавнес брат, ҳазор раҳмати худо. Гавнес худой татиёт киш. Гавнес оз видео мебурад дар ютуб. Гавнес хоб татиёт ки. Хоб ача ина даста. Ҳа? Акҷо ватани? Гавнес брат, акҷо ваҳдати? Акҷо ваҳдати? Гавнес боши брат, татиёт ки хоб. ин бордарам ваҳдати дай бо. На, беш метро якун дастафка сфурдем, аки мерим худо хо ба сери дастафкаи диюм. Мана клиенти диюм азан задем ва клиенти диюм гуфт ки ман где-то 1 соат пас, мисол соати 3 дан вақти гуфта инда дар метро Курске вокзал мешам. Ҳозир барои вай гуфт 1 соат вақти соат 9 панши. Гуфт ҳозир метро набом яком закекам, баъд мерем ки пеши ростаки пеши ҳамун клиенти диюм. Ва инҷо ҳозир ҳамоки чаквар канаки метро баяла берем, куно пагода куно. Снежок и температурка явно. Обед кардам набуд ки братам расид мо короче худшон ҳозир як кофта мешкем бачара. Гавнесе дехни ки брат бери чикор мекини? Ассалому алейкум чихе брат, коро нас ҳама хуб биё. На шитам обед кесадам ки хизд омади. Хоб ин зарани барои авқоти братам тайёрай. Брат, авқо хурда наметонӣ. Ина дан ҳизоб телефонот брат. Уиш ки биниш ки або проект каданги. О, гап нест. Ай каҷо омадӣ брат? Рай город Раменский. Иш падаркат буд ва иш телефонот иҷа чи заряник. Ки када гирифти охи? Гарантия 6 сол брат. Ина телефонш гирон кадем. Короче ин телефонш чӣ холош? Так. Так, ина телефон худаш хай камера шам тек абро тест кадесем онҷа ина дисе. А24. Ина чӣ холош? Стеклоша заруш зад. Бизан гуфта биён. Стеклоша заруш бизан гуфта бене бача. Стеклоша задем додем. Хай. Ина брат рӯзои нағз истифодаш бари гап нест барои заказ кардагит. Хоб, ин хеле гапча. Гап нест. Ай Фархон гуфти, а? Бачаи Фархор. Ай киҷои Фархори брат? Ай сентри Фархор, бачакои цецеи Фархоран короче. Чо касе шинохташа нависа ки ман бача шинохтам. Такша ним кали. Гап нест ай. Барои кор раҳмат. Ҳозир хай видео буда ютуб мебара хад мебиниш иншаллоҳ. Ту худ духтур кор мекунӣ, а брат? А? Тоҷикистон духтур кор мекардӣ? Духтур будай бо. Бача телефон аби. Телефон операция кардам кор. ин иншоалло намеғалтам ки. Худо ёли чи ай ҳамаш назани чӯхона тоҷикион ба фикр ҷам. Ҷам чӯхона тоҷики ай. Барои ки на шӯхои тоҷики, нон тоҷики. Ин тоҷикиам тоҷики абдесям. Ҳа? Раҳмат калом барои боварӣ. Гап нест иншоалло. Иншоалло ҳамин дуогӯ бошин чизи дигар монда. Раҳмат калом барои боварӣ брат. Гап нест. Биё хай даст мубората бигирем. Доктор мераям брат нагашта ки хона мераям ки. Гап нест. Хоб гап нест хуш омадӣ брат. Хоб дӯстон, ина чиха гиде. Ҳар ди дастафка ки буд, то пеш метроро овардем. Договор чихади будам ки договор хати операторро гап задан. Ҳамон ки овардем телефоншон дар дасташон расондем, ҳамаш хурсанд. Ва агар ҳамон бачаҳо худтон дасташон видео дар комментарий назинго ва ин бачааш ман будам гуфта, шуй мардум бовар кунанд. Ва умедворам ки видео маъқултон шид, дар видео лайк монед, дар канал обножа монед. Гапча пеш, гапча по иншалло ай пеш бошидан мегира. Так что шумо барои кор касе шалтон шура хуш ва мода боше иштои тамом. Худтон атиёт кунед то видеои дигар. Дар котон бошем рақамҳои экран дагида зан задан гиред.